бинандаҳои азизи озодӣ салом, бо умеди тансиятӣ ва рӯзи хуши шумо навиди бомдодиро бо хабару гузоришҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон дар ин вақту соат ман Сарвинози Рӯҳулло тақдиматон мекунам. Имрӯз 7 апрел аст ва соат дар душанбе 11. нахуст сархати хабарҳои рӯз. Сафари Эмомалӣ Раҳмон ба вилояти Суғд ва охирин омодагиҳо дар Ворухи Исфара. Арабистони Саудӣ сафари ҳаҷро барои эмшудаҳо аз коронавирус иҷозат дод. Созиши Беларус бо Тоҷикистону Афғонистон, Рушди ҳамкорӣ ё фирор аз таъсири таҳримҳо. Эмомалӣ Раҳмон, президенти Тоҷикистон, имрӯз 7 апрел бо сафари корӣ ба вилояти Суғд сафар кардааст. Дар ин бора дафтари матбуоти раиси ҷумҳур хабар дод. Қарор аст дар ин сафар, ки то рӯзи 10 апрел идома мекунад, президент дар баробари дигар шаҳру навоҳии вилояти Суғд аз ҷамоати Ворухи Исфара ҳам дидан кунад. Сафари раис ҷумҳур дар пайи он сурат мегирад, ки як изҳороти Қамчибек Тошиев, раиси Кумитаи давлатии амнияти миллии Қирғизистон дар бораи Ворух бо вокунишҳо рӯбарӯ шудааст. Зимнан хабарнигори радиои Озодӣ Фарзон Муҳаммадӣ, ки рӯзи 6 апрел бо гурӯҳи аз хабарнигорон барои ҳамдардӣ ба хонаводаи журналисти фафтида ва сухангӯи ҳукумати шаҳри Исфара Иқбол Тешаев ба Ворух рафта буд, мушоҳидаҳои худро аз охирин омодагиҳо ба сафари президент Эмомалӣ Раҳмон ба ин минтақа нақл мекунад. Фарзон бигӯяд, ки рӯҳияи мардуми оддии Ворух чӣ гуна аст дар қиёс бо сафари пешини Эмомалӣ Раҳмон ва чӣ умедвориҳо садо медиҳанд? Мардум чӣ мегӯянд? бале Сарвиноз, дирӯз ҳамроҳи гурӯҳе аз рӯзноманигорон ба таъзияи яке аз фаъолтарин сухангӯи ҳукуматӣ Иқбол Илёсзода, ки дар ҷамоати Ворухи шаҳри Исфара ба хок супорида шуд, рафтем. ҳамзамон мушоҳида кардем, ки мардуми ин ҷамоат ба як сафари қарибулвуқӯи Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳури Тоҷикистон, омодагӣ доранд ва хеле интизоранд. дар роҳи марказии ҷамоат ва мавзеъҳои дидании меҳмонон шиору овезаҳо насб гардидаанд. тибқи иттилои мо, сафари раиси ҷумҳур ба вилояти Суғд аз имрӯз оғоз гардид ва қарор аст 8 апрел ба ҷамоати Ворух биравад. гуфта мешавад, ки дар Ворух барои мулоқоти раиси ҷумҳур барои тақрибан 2000 нафар ҷой омода карданд. тибқи омодагиҳо қарор аст дар ин сафар майдони боғ ва парчами давлатӣ бо баландии беш аз 50 метр, қасри фарҳанг ва як муассисаи таълимӣ ба истифода дода шаванд. ин сафари президенти Тоҷикистон ва кушодани иншоотҳои давлатӣ дар пасманзари баҳсҳои ахири марзӣ миёни Тоҷикистону Қирғизистон бар сари ин ҷамоати марзии Исфара мавриди таваҷҷӯҳи хоси мардуми Тоҷикистон қарор дорад. интизор меравад, ки Эмомалӣ Раҳмон зимни сафар ба ин минтақаи хос дар баробари мулоқот бо мардуму ифтитоҳи иншооту дигар лоиҳаҳои муҳим барои мардум, ҳамчунин мавқеи Тоҷикистонро дар суханрониҳояш вобаста ба масоили марзӣ баён кунад. ахиран як изҳороти Қамчибек Тошиев, раиси Кумитаи давлатии амнияти миллии Қирғизистон дар бораи Ворух бо вокунишҳо рӯбарӯ шуд. Тошиев, ки ҳамзамон раиси ҳайати Қирғизистон дар музокироти марзӣ аст, рӯзи 26 март дар як нишасти хабарӣ гуфт, ба ҳукумати Тоҷикистон пешниҳод карданд қаламрави Ворухро ба онҳо бидиҳанд ва дар иваз 12000 гектар замини Қирғизистонро аз дигар ҷой бигиранд. мақомоти расмии Тоҷикистон то ба ҳол ба ин изҳорот расман вокуниш накардаанд. аммо баъзе аз мансабдорони собиқу зиёён ва корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ ба ин хабар вокуниш карда гуфтанд муқобили табдили Ворух ба Қирғизистон ҳастанд. ташаккур Фарзон. номи Ворух 2 ҳафтаи охир дар сархати расонаҳои Тоҷикистон қарор дорад. ин баҳс пас аз як нишасти хабарии Қамчибек Тошиев, раиси Кумитаи давлатии амнияти миллии Қирғизистон, дар рӯзи 26 март шурӯъ шуд. Тошиев, ки ҳамзамон раиси ҳайати Қирғизистон дар музокироти марзӣ аст, дар он нишаст гуфт, ба ҳукумати Тоҷикистон пешниҳод карданд қаламрави Ворухро ба онҳо бидиҳанд ва дар иваз 12000 гектар замини Қирғизистонро аз дигар ҷой бигиранд. мақомоти расмии Тоҷикистон то ба ҳол ба ин изҳорот расман вокуниш накарданд, аммо баъзе аз мансабдорони собиқу зиёиён ва корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ ба ин хабар вокуниш карда гуфтанд муқобили табдили Ворух ба Қирғизистон ҳастанд. ҷамоати Ворух дар шаҳри Исфара
бо вилояти Ботканди Қирғизистон ҳам марз аст ва дар ин минтақа бисёре аз гӯшаҳои марзии ду кишвар аломатгузорӣ нашудааст. Сокинони ду тараф сари чанд вақт барои тақсими роҳу чарогоҳ ва обу замин ҷанҷол мекунанд ва баъзан моҷаро бо хунрезӣ меанҷомад. Тоҷикистону Қирғизистон беш аз 976 километр марз дорад, вале қисме аз он солҳост ки таъину аломатгузорӣ нашудааст. Арабистони Саудӣ ба зоироне ки аз коронавирус эм шудаанд иҷозат додааст ки дар моҳи Рамазон ҷойҳои муқаддасро зиёрат кунанд. Дар ин бора хабаргузори Ал-Арабия хабар додааст. Тибқи маълумоти нав, ҳаҷкунандаҳо бояд 2 вояи ваксинаи COVID-19-ро бигиранд, сипас ба зиёрати умра ҳуҷҷатҳояшонро барои зиёрати ҷойҳои муқаддас ба умури Макка пешниҳод кунанд ва сипас дар замимаҳои махсус сабти ном шаванд. Арабистони Саудӣ ҳамчунин гуфтааст, онҳое ки ба зоирин хидмат мерасонанд, тибқи дастури расмӣ бояд то рӯзи аввали моҳи Рамазон ки 13 апрел таъин шудааст, эм карда шаванд. Харҷи сафари ҳаҷи умраи солҳои пеш 20 000 сомонӣ ё муодили $2000 амрикоӣ ҳисоб мешуд. Аммо масъулони ширкатҳои сайёҳӣ ҳоло сафари ҳаҷи навро эълон накарданд. Ҳамасола аз Тоҷикистон ҳам ҳазорҳо нафар барои зиёрати маконҳои муқаддас ба кишвари Арабистони Саудӣ сафар мекунанд. Дар душанбе соҳибкорони се кишвар Тоҷикистон, Беларус ва Афғонистон роҳҳои густариши ҳамкориҳои сеҷонибаро баррасӣ карданд. Коршиносон талоши Беларусро барои истифодаи Тоҷикистон барои бозорёбӣ дар Афғонистон нишонаи таъсири таҳримҳои ғарбӣ зидди Минск унвон мекунад. Дар ин ҳамоиш густариши фаъолияти корхонаҳои муштараки тракторсозӣ бо Беларус дар шаҳри Ҳисорон намунаи барҷастаи чунин ҳамкорӣ унвон карданд. ҳамкори мо Шаҳлои Абдулло дар ин нишаст ҳузур дошт ва ҳоло гузоришеро таҳия кардааст ки ҳамроҳ мебинем. наздик ба 200 соҳибкор ва намояндаи мақомоти се кишвар Тоҷикистону Беларус ва Афғонистон дар меҳмонхонаи ҳаят Реҷенсӣ машғули баррасии роҳҳои беҳбуди ҳамкориҳои иқтисодӣ миёни кишварҳои худ шуданд. онҳо роҳҳои густариши ҳамкориҳои сеҷонибаро баррасӣ ва ба маблағи беш аз $11 миллион амрикоӣ созишномаҳо имзо карданд. бори севум аст ки душанбе мизбони чунин гирди ҳамоии соҳибкорони се кишвар мешавад. тибқи омори расмӣ ҳузури молиявии Беларус дар иқтисоди Тоҷикистон баробари $15.9 миллион амрикоӣ аст. додугирифти ду кишвар дар соли гузашта ба $54 миллион баробар шуд ки нисбати як соли пеш тақрибан 2 маротиба бештар аст. додугирифти Тоҷикистон бо Афғонистон боша дар соли гузашта ба $70 миллион баробар шуд. вале таҳлилҳо нишон медиҳанд ки ҳанӯз дар ҳамкориҳои дуҷонибаву сеҷониба зарфиятҳо зиёд аст ва ҳадафи ин ҳамоиш ҳам пайдо кардани роҳҳои афзоиши он дониста мешавад. мақомоти тоҷик ва беларус дар суханрониҳои худ фаъолияти корхонаи муштараки тракторсозии Тоҷикистону Беларус дар шаҳри Ҳисорро намунаи барои тақвияти ҳамкориҳо унвон карданд. масъулин мегӯянд, корхонаи агротехсервис тавонист дар 2 соли фаъолияташ то 70% қисмҳои баъзе тракторҳову ядакҳои беларусиро дар худи Тоҷикистон тавлид кунад. қариб 57% гардиши молиявии мо вобаста ба воридот ҳамкорӣ бо техникаву таҷҳизоти кишоварзӣ, чунки мардуми мо ниёз дорад, техникаҳошон бисёр мувофиқаи иқлими мо қатӣ. соли дуюм аст ки корхонаи агротехсервис ба фаъолият шурӯъ кардаги аст. аллакай зиёда аз 15 намуди таҷҳизотро дар ҳамин ширкати агротехсервис истеҳсол кардаистанд ки бениҳоят ба кишоварзони мо мувофиқ аст, ҳам аз ҷиҳати сифат, ҳам аз ҷиҳати нарх. дар ҳамоиш соҳибкорони Беларус ба ҳамтоёни тоҷик асосан мошинолот ва тавлидоти насоҷиву фанновариҳоро пешниҳод мекарданд. соҳибкорони тоҷику афғон бошад, ба Беларус харидории меваҷоту тару хушк ва пахтаву пашн пешниҳод мекарданд. ҳамчунин соҳибкорони ду кишвари ҳамсоя умед доранд, ки дар ин ҳамоиш ба фурӯши бештари сангҳои нодиру ороишӣ ба Беларус муваффақ мешаванд. дар ҳамин ҳол саволи матраҳ ин аст, ки чӣ омиле Минскро водор сохтааст, ки якҷо бо Тоҷикистон дар Афғонистон барои худ бозорҳои нав пайдо кунад. коршиносон мегӯянд, таҳримҳои ғарбӣ алайҳи Минск мақомоти Беларусро ба ин амр водор карданд.
ин коршинос мегӯяд истифодаи Беларус аз Тоҷикистон барои густариши ҳамкориҳои иқтисодӣ бо Афғонистон ба суди Душанбе низ ҳаст. Зеро ба эътиқоди ин таҳлилгар Душанбе ба истифодаи мавқеи ҷуғрофияш муваффақ шуда суди иқтисодӣ ба даст хоҳад овард. бонки миллии Тоҷикистон арзиши сомониро дар баробари асъори хориҷӣ барои имрӯз 7 апрел чунин таъин кардааст. хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳон буд ки дар барномаи Навиди бомдодӣ тақдиматон шуд. матлабҳои моро дар вебсайти Радиои Озодӣ ва ҳам шабакаҳои иҷтимоӣ пайгирӣ кунед. бо мо буданро фаромӯш накунед ва то суҳбати дигар худо нигаҳдори ҳар яки шумо.